салом алайкум дӯстони азиз, камтар пеш як проекти нав старт шида, яке дизайниш беҳад мада маъқул шида. Агар шумо дизайншам бинед, шумодан маъқул мешава. ва як чизи дигар ки админиш барои мо 1500 рубл страховка додагиа. Кадоме ки айми якм рӯз медорад дар ҳамун сайт папалид мекунад баланси худаш да номи ҳамата дар страховка ма уҷа нигоҳ мекунам. Агар вақте ки проектан ки маҳкам шава, шумо ягон тад минус намерен. ранги проекти Infinity мо ки страховка доштем ва дар пер кашлоки обновление шидак, а ягон сайт вивод карда намешид ва ма страховка бачора ҳамаша платид кардам, кадоме ки якм рӯз даромагӣ буд. ва дар ин проект мо 1500 рубл страховка дорем. ҳозир ма проекта барои шумо нишон медиҳам. кадоме ки дар канал подписатсия кардаги неста, ҳатман подписатсия кунед ва мегзарем ба сайт. ва ин сайт дар рӯз аз 5% то 20% платид мекунад. дар инҷа ҳамаш нависаге дар поён, агар ки брем бо статистика ҳамаш метова. барои регистратсия кардан шумо дар инҷа дида метавонед ки нависаге начните сейчас нависаге шумо метавонед ки дар инҷа регистратсия кунед ё ки дар боло нигоҳ кунед значоки профиле ва значоки қилфай. шумо метавонед ки агар ба значоки профил дароед, шумо метавонед ки дар инҷа регистратсия кунед. дар якм логинтонро интихоб мекунед, дар дуюм сеюм як парол интихоб мекунед ва дар чорум боша эмейлтонро мебинед, дар поён регистратсия мекунед. ва барои даромаданаш боша ба қилф медароем, мо дар инҷа логин паролмонро мезанем, медароем. вақте ки даромадем, дизайни сайт ҳам хеле ягон ҷои қиёнӣ надорад. дар поён шумо дида метавонед ки чанд қа папалнит кардаген ва чанд қа вивод кардаген ё ки ай реферал чанд қа омагиам, хел прибилтон ҳамаш дар инҷа навистагиае. ва дар боло нигоҳ кунед, сехата ба сехата медароем. аввал мо ба настройка медароем. мо дар инҷа кашлокомона дар поён сохранид мекунем. метавонем ки кашлок, пер кашлок чӣ намуде боша сохранид кунем. ай ҳамада хуб беҳтарин ами пер кашлока метавонем ки ҳатман пер кашлоктонро сохранид кунем. ва барои депозит кардан дар инҷа нигоҳ кунед, инвестировать нависаге ба ин медароем. ва дар поён нигоҳ кунед ки ай 10 рубл сар мешава, 5% дар як рӯза. агар ки мо ай 10 рубл депозит кунем ва ҳамин хел рафтан мегира. ма дар инҷа 500 рублаша гирифтагиам, яъне ки 65% дар як рӯз платид мекунам. ва агар ки шумо кадомиша ки хариданӣ боше, нигоҳ кунед ки ай 10 рубл сар мешава, ҳамин хел рафтан мегира, не ки тарифора як бор харида метавонед тамом. масалан ма 500 рублаша харидагиам, тамом дига 500 рубларо ма харида наметавонам. метавонам ки бо 100 рублаша ё ки 1000 рублаша ҳам хел бихарам. агар ки масалан ина шумо ҳозир ма 500 рубларо харидагиам, дига нишонтон да наметавонам. агар ки масалан ина ма 1000 рубла дамонам ва ба поён мерем, дар инҷа пера мемонем ва дар поён 1000 рубл мемонем. шумо метавонед ки ай 10 рубла, ай 20 рубла ҳам хел кадомиша ки монен инвестировать мекунем ва барои мо ҳам хел номер пер кашлок метаҳанд. мо дар ҳамин номер пер кашлок пулмона мепартоем, номери транзаксиямона дар поён мемонем, папалин мекунем, тамом пул дар баланси сайтмон автоматически дар тарифмон дабавид мешавад. ва баъд ба маи депозити медароем ва шумо дар инҷа дида метавонед ки чанд қадар депозит кардаген ва чанд қа кор мекунад. дар инҷа ҳар рӯз процентотон дабавид шидан мегирад. яъне ки депозити мо кор кеста, ҳар рӯз мо ай ҳами 65% чанд қаре ки бошад, шумо чанд қадаре ки депозит кардаги бошед, ҳамон қадар дабавид шидан мегирад. 1500 рубл страховой фонд доре, метавонем ки безопасно инвестировать кунем. баъд бо дар инҷа дора реферални силка. шумо метавонед ки ҳам силкатонро копировать кунед, фарқ надора ба кадоми рахти равон кунед. ва агар дарояд дар ҳамин сайт ки депозит кунед, шумо ҳам метавонед ки айван кор кунед. ӯ қадар баланди бад неста, якм уровенаш 5% ай. вақте ки депозитҳои шумо кор мекунад, пул дар баланстон ки дабави шидан мегирад. агар шумо ба кадом кашлоки депозит кардаги бошед, дар инҷа ҳар рӯз процентотон дабави чидан мегирад. вақте ки мо через пер депозит кардагем, дар инҷа дабави чидан мегирад. барои пула гирифтан ба вивод медароем ва дар балансмон чӣ қадар пуле ки ҳар рӯз ҷамъ меша, мо метавонем ки дар инҷа бигирем. вақте ки дар баланси пери мо ҳар рӯз ки пул ҷамъ шудага, дар инҷа дар главни нишон метаҳад. дар инҷа пера интихоб мекунем, дар боло чӣ қадар пуле ки дар балансмон боша, мо ҳамонро мемонем ва дар поён инвести мекунем, тамом пул дар пер кашлокмон мегзарад. силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад.